Масалан, ҳамун рӯзро ёдтон оварда метавонед, ки чӣ сабаб шуда буд, яъне куҷо рафта будем, ки ҳамхел пешниҳод шуд? Ай, да, можно, мумкин ай хеле кардан. Праздник рафтем, чӣ мегӯям, дискотека. Ёш будем ба ҳамунҷа, баъд спиртной, пиво мева хӯрдем, баъд дальше бо ҳамун чиза дидем, ҳамун чен, баъд чашидем ша, баъд ҳамун як бор, ду бор габалватса мегӯянд, хеле хеле. Баъд як вақт хай, баъд як моҳ, 2 моҳ мегзарад, уже баъд мефаҳмӣ, ки ту уже зависимый шидагӣ ҳамин чиз, наркоман уже. Потом уже баъд мегардӣ, мекӯша, уже всё, уже наркоман меша. Падару модаратон чӣ хел фаҳмида буданд? Падару модар ба охир фаҳмиданд. Падар вай, модар ай, модар фарзандша нигоҳ кунад, уже айрӯш вай медонад, ки чи вай ҳол дора, чӣ надора, уже сразу ҳамаро фаҳм кунӣ. Падару модар фаҳм карда намешавад. Хай, падару модарам бо кӯшиш кардам, больница хоб кардам як бор, ду бор, се бор, ҳичи. Бо буромадем, бо кардем шада, ҳамон корро кардем. Хай, на программа метадон буромадага, як 2 сол шуд, вообще наркотик потреблять намекунем, метадон даем, всё. Метадон, масалан, то куҷо сабук мекунад ҳамон чизи шуморо, да, дарди шуморо? Полностью сабук мекунад, ягон хеле чӣ намекунем. Ну, хай, это тоже зависимая тоже наркотика мегӯям. Ну, хай, уже героин намегирад одам, просто когда метадон употреблять мекунӣ, наркотик мезанӣ, вай намегирад уже. Ҳаст одамое, ки бояд метадона мезананд як бор, ду бор, уже ки намегирашона, уже ки зря, зачем деньги кундата, уже всё, потом намезананд дигар. Ин роҳ ба ки овард шуморо? Ки метадона, масалан? Шумо дар бораи метадон ба маълумот дод? Мо дар бораи метадон аями бародарон ман хело, яъне хело чӣ будам ва бо ҳамин пештар калонтарон аст, ҳаваё гуфтан, баъд ҳаваё худшон овардан, гуфтан, хай, чиз аноним нест. Баъд омадем, хай, овардан, ома, хай, раҳмат ба ҳам, хеле чизо ки набошида, хеле наркотик накунем. Метадон дар як рӯз як бор истифода мекунед? О, як рӯз дар як бор метадон истифода мебарам. Ҳар рӯз мебиёед? Ҳар рӯз мебиёед. Инҷо бешед, худатон вая наметавонед дастрас карда хона? Не, вая. Мумкин нест вая. Вақте нашъаманд шудед, оиладор будед ҳамон вақта не ё? Не, оиладор набудем. Фарзанддора нестед? Ози ҳастем. Фарзандотон медонистанд, ки шумо? Не, ози ман қар бисёр фарзанд якта дорум, нав 2 сола шудага. Оилатонам намедонист? Не. Чӣ хел аст, масалан, зиндагии як нафаре, ки хай, агар ҳамон вақтона ба ёд биёрем, 2 соли пеша то метадон, чӣ хел буд зиндагитон? Масалан, ҳар субҳтон дар фикри ҳамин пайдо кардани ҳамин чиз шурӯъ мешид, сар мешид ҳар рӯзтон ва куҷо кор мекардем, бо кадом пул мехаридем героина? Уже чихел, саҳар хоб нахезӣ, уже фикр дад ҳамин чиза пул ёфтам. Хай, ба ҳар роҳ меёбӣ пула, иша фан мекунӣ, вайша ҳастае, ки буд ҷиноятам содир мекунам барои ки вай ёфтам. Да, ҳар хел ай хона мегирем, токая ай хеле мекардем. Барои чӣ чанд боре ки кӯшиш кардед табобат гиред, нашуд? Намедонам, нашидам табобат. Чанд бор гирифтем, бо аму бо он больница бона, хай, кар одам аз худаш зависит. Ҳамун мебуромадем ай больница, бо ҳамун круг да ки меғалтидем, бо обратно ҳамун ки ваё кадесян, ту уже медони, ча бо один чо мекунӣ ҳамун кора. Аввал мегӯям, разорви круг, круг талиш кунӣ, мумкин. А так, албатта, ҳар як одам аввай Худованд худаш ақл роса додага, ҳичкиро намешинона. Яхело мегӯям, ки э вай фалончи мара шинондак. Нест. Нест худи чи. Баъд мегӯянд, ки на ҳама ҳамин нафароне дар хонаҳошон нағз мефаҳманд. Мегӯянд, аз хонаам вобаста аст, яъне агар наздикот боятон муносибати хуб дошта бошанд, кӯшиш кунанд, ки то аз ҳамин роҳ берун бироӣ, мебароӣ, вале на ҳамаш муносибати хуб дорад ва бисёрш, яъне, чандон нестанд. Хонаводаи шумо чӣ хел буданд, муносибатшон бо шумо? Хай, аввал вақто, наоборот, сразу хе намекунанд, наоборот, ёрдам мекунанд, кӯшиш мекунанд, больница хоб мекунанд. Хай, мегӯянд, ҳамин ям хечия роҳай. Ман надидам, ки ягон падар модар дара фаҳма, ки бачаш наркоман ай, сразу вая, наоборот, долбить кунанд ё ки дар бишкананша. Не, вая бо мебардоранд. Хай, модарам, падарам як ду бор, се ваям бефара мешаванд уже. Баъд, хай, ваям барои хубиш мега, ки баъд уже ҳар хел муомилатати чӣ мекунам, уже ки медонам, махсусан наркоман мегӯянд, ҳамин наркоман вай паст додам да фаҳм мекунанд да. Бисёр вақти наркотик мезанӣ, вай барои пул шуда чӣ қадар кунанд, фаҳм кардан, любой падар модартам фаҳм мекунӣ. Чӣ, масалан, чӣ роҳҳоро истифода мебурдед шумо? Масалан, чанд бор вай кардед, фиреб кардед, гӯем, падар модартон? Бисёр фиреб кардагинем, ака, як ваш ҳисоб накардем. Баъдин бисёр фиреб, бисёр ғам додагем. Ҳозир дига бовар мекунам ба шумо ё ки ҳозир? Хай, хай, ака, хоҳи бовар мекунам. Нузай вақте ки, хай, мебинам, нормально сусу мебием, мерем, ка бовар мекунам. Ҳозир ягон ҷо кор мекунед шумо ё ки кофтесед? Не, хеле, ака, кори постоянно не, даватем, марди корӣ мекунем. Хеле, хеле постоянно кор надорем. Зиндагитон аз чӣ ҳисоб аст? Мисол, падару модар кӯмак мекунанд ё ки? Албатта, падару модарам кӯмак мекунанд. Ҷавонам падару модар? Не, не так, пенсионер уже, отчам пенсионер, дадам кор мекунад. Якум бор вақте ки ман ҳами героина вай кашидем, ман намедонистум, ки ич хеле вай дора. 17 сола будем, 16 сола будем, хеле намедонистум. Баъд баъди вай, хай, сабаб чӣ хел шуд: падарам дар Москва буд, модарам бандагӣ кард. Хай, чӣ хел худмон сарҳӯй мондем. Баъд нами дугоно пайдо мешаванд, чӣ пайдо мешаванд, хеле сабаб намешид. Якум бор даётон ҳаст, куҷо рафта будед, чӣ хел пайдо карда будед? Якум бор қатъият дугонам кашида будам. Вай нашаман буд дугонатон? Не, вай нашаман набуду, хеле ваям нав нав сар кардиста буд. Чӣ гуфт, масалан, чӣ пешниҳод кард, кӣ бурд шумоя, мисол? Не, вай кадом шиносе дошт, ки ҳамун шиносаш гирифтагӣ буд. Баъд гуфт, ки биё, ҳарду мо вай мекунем, ҳамина мекашем. Вақташ наша буд амалака ё ки? Не, уже героин буд. Героин. Баъд ҳамун хел. Тавассути сӯзандорӯ якум бор? Не, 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 аввал ба сигарет. Чанд ба сигарет кашидем, баъд уже чанд сол пас уже баъд ба сӯзан, да сӯзан шидем. Неки аввал агар ки мара мегуфтанд, ки мисол и амхели ломка дора, чӣ дора, мумкин ки ман намекардам ин кора, ки намедонистам, намефаҳмидам. Баъд ҳами 5-6 сол бас кардагӣ будам. Баъди вай бо ин бачам 6 моҳа, 7 моҳа шуд, ки бо ҳам хеле як рӯ дағал будем, ки ҳамаш мезаданд, боз сар шудам. Духтарое ки мисли шумо дар ҳамин роҳанд, масалан, бо онҳо ҳам суҳбат мешаванд, чӣ онҳоро водор мекунад, ки нашаманд шаванд? Занон, духтарҳо зиёданд шумошон дар миёни нашамаду занҳо, духтаракош зиёданд? Киҳоям бештар, аз кадом қишри аҳолӣ? Масалан, шумо гуфтед, ки падаратон дар муҳоҷират буд. Онҳоро аксараш фарзандои муҳоҷироанд ё ки, масалан, духтарое ҳастанд, ки шояд оилаҳои носолим буданд ё модар надоштанд ё Не, чиба, вай фарқ надорад, оилаи носолим ё ки солим, бисёртар Ай оилаҳои солим. Ҳатто ҳастанд? Ҳастанд. Бисёртараш хали ирода мераванд, пуле ки пул бисёр меёванд, намедонанд, ки чӣ хеле вай кунанд, чӣ хеле сарф кунанд. Баъҳо ба мобайнда ягон шиносшон, ягон рафиқшон пайдо мешавад, ки ирода мебарашона. Ҳозир шумо тавассути чӣ зиндагитонро пеш мебаред? Як фарзанд доред, гуфтед, кор мекунед ягон? Аку, чӣ хеле кор, аку, кори хеле ягон ҷо агар ки бирам, файрод кунанд, ягон ёрдам, мисол, ягон уборка, домработницагӣ. Мекунед? В основном. Пуле ки барои, масалан, наша, барои Ҳозирашдам бас кардагием. Чанд вақт шуд? 3 сол шуд, ки бас кардагием. 3 сол шуда. Ҳаминҷа табобат гирифтед? О, ҳаминҷа табобат гирифтем. Он 3 сол мешавад, ки метадон хӯрдестам, героин ва истеъмол накардам. Орзу дорум, ки что фарзанд ба фарзандам калонтар шававу ба и раҳе ки ман рафтам, ба и раҳе ки ман рафтам, аи раҳ худо нигоҳш дора. Якумаш, самое главное. Бинам, ки ӯ фарзандам чӣ хел хай калон шудистай, пагавай калон шавад, нагӯям, ки ту наркоман.